салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиётон хубай духтаро. Имрӯз ма шумода як навор нишон медиҳам аз бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-му 9-му дарвоза. Ина бинен аз берунам ино раҳ доранд. ҳози такпушҳои занонара пешниҳодтон мекунам. бовар кунед як намуд фасонанд, дар дигар ҷоҳо нестай. ҳози якта ба якта ворид мегардем, нишон медиҳам духтаро. аввалан инора бинен. нархошон беҳтаринай, барое ки бори хучонай, бори качественияй духтаро. марамат ҳеҷ ҷода баъзе чизое доранд ки дигар ҷоҳода шумо пайдо кардан наметавонен. такпушҳои ин нуқтаи савдо аз 50 сомон сар мешава. сифатҳои олиш мана бинен, пижамаошон бошад аз 100 сомон сар мешава. бинен чихел хушрӯай. мана интихобшон хеле зиёдай духтарако. чӣ моделе ки дар корайтона, ҳам маладёшка, ҳам мисол размерои калон, ҳам занҳои ҳомиладор, чӣ намуд пижама ё ин ки пинюар дар корайтона духтаро метавонен пайдо кунен. купальникам ҳама намуд доре на. мана бинен купальникҳои хушрӯ, хулас беҳтарин интихоб доранд. баъд борошон турецки тозаяй. купальникҳо аз 140 сомон сар мешава. бинен эксклюзивни либосакҳои хушрӯ барои занҳои шавҳардор доранд. биёен, боварӣ дорам ки интихобшон шумода писанд мебиёяд духтаро, зеро ки дар ҳақиқат ҳам интихоби зебо доранд. мана чӣ тавре гуфтам, пижамаву пинюар аз 100 сомон сар меша иҷада. мана качествени борои хушрӯ. мана пастелни билоям дорен. мана аҷоиб, ина хеле оригинални пастели билоям ҳастай. ҳамаи чӣ ҳаст бовар кунен. ина бинен качествора. пастелни билоётон чанд сум сар меша? аз 320 сомон пастелни билоёшон сар мешава. бори турецки тоза. мана бисёр мепурсанд борои нағз, борои качествени. инами суроғада биёин духтарако. байни 8-му 9-му дарвоза. ряди магазинҳои шишагӣ агар аз дарун дароянд 26 магазин мешава. пинюара бинен хушрӯгиша духтаро. ина двойкоошона бинен. чӣ қадр двойкои фасон. ҳози бо дигар намуди борошонам нишон метим. инаи моделора бобинен духтарако. арӯсако марҳамат. чӣ модели шумода маххулай биёен аз иҷа меёбен. ина нигоҳ кунед чӣ фирмае ки дар корай, чӣ бренде ки дар корай шумода аз такпуш дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. мана духтаро эксклюзивни такпушҳои фасон дар анами нуқтаи савдо ҳаст. чӣ моделе ки мековен духтаро, боварӣ дорам ки иҷада меёбен. мана ҳатман биёен. ира бинен охе чӣ хел моделакҳои хушрӯ доранд. мана чӣ тавре гуфтам, интихобшон чунон васеае ки чизе ки хоҳед меёбен. мана духтарако. баъд халатҳои фасон доранд, банни халатҳои хушрӯ доранд, двойкаҳову комплектҳои фасон доранд. мана нигоҳ кунен халатҳошона бинен чихел хушрӯай, банни аҷоиб фасон. халатҳо фақат занона доре на. мана банни халатҳои хушрӯ духтаро бинен чихел фасонакан. аҷоибот, интихоби калон, интихоби васе духтаро. баъд муҳим он ки качествени боро. аз ино якта мегирен, чанқа мепӯшен духтаро, чӣ намешаванд. ё чи ина каролина, инаи турецкиёи хушрӯ диден. чихел интихоб бисёрай. дар ҳақиқат ҳамборшон бисёрай. бори дигар такрор мекунем. такпуш аз 50 сомон сар карда дар иҷа пайдо мекунен. ино аз чанд сум сар меша? ана вай бошад, пинюар бошад аз 100 сомон сар мешава нархошон. баъд иноям бинен. ино аз 30 сомон сар мешава. борои оригинал. як бори дигар такрор мекунам. дасти аввалан хучон бор мебиёранд духтаро. бори качествени, ҳамаш брендан. мана сифати баландтарина дар анамиҷа. агар нижни билогир бошен, ҳатман анамиҷа биёен. сифати беҳтарина бо нархи хуб пайдо мекунен. мана бинен чӣ хел моделҳои хушрӯ доранд. чӣ модел дар корайтона дар ин нуқтаи савдо ҳаст духтаро. марҳамат. ина хе костюмчикоям дорана. ҳамино аз чанд сума сар мешава? анаи моделҳо аз 90 сомон сар мешава. иҷада хеле интихоби костюмчик хеле зиёдай. хубтар ин ки шумо биёен ай пеш бинен, ё ки ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. дасавка дар кор боша духтаро, нависеншона.
доставкатон мекунанд. Инахи комплектои калонам аста диден 5-та 6-та доран як комплектда. Мана нигоҳ кунед. Бадни халотошон аҷоибот гипюр доштиян диден. Бо ваёш хеле моделҳои ягон ҷода нест. Танҳо анами нуқтаи савдода хеле необычни пижамаҳо дар кортон боша халато анами нуқтаи савдода ҳаст. Иҷа бовар кунедам қабор бисёрай аз ҳисобе ки одам бисёрай. Ҳамаша нишон дода натонистестам. Дар навор набиёян одамо гуфтам. Ина нигоҳ кунед чихе халатакҳои хушрӯ тобистона. Мана халатҳои пахтагӣ тоза хушрӯ. Халатотон ай чанд сум сар меша? Ина халатҳои туркӣ анаи вариантҳои зимистона буд дар ҳама ҷо навор мекардан. Ина нигоҳ кунед тобистона вариантам дар ин нуқтаи савдо будай аз 250 сомон нархошон сар мешава. Бо расветка доран, ҳамаш бо расветка доран. Мана бинед чихе халатакҳои хушрӯви тобистона ҳаст. Аҷоибот ҳам материалошон ҳам фасонай ҳам хеле модел ягон ҷода нестай. Мана бори дигар такрор мекунем эксклюзивни анам хе пижамаҳо дар кор боша ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 8-му 9-ум дарвоза магазин рақами 26 яди магазинҳои шишагӣ саршавии навордам аваям нишонтон дода будам. Ира бинен қа хушрӯ духтаро ҳеҷ чизо дар ягон ҷо нестанд. Мана нархҳои халатошон аз 250 сомон сар мешава. Материалошон ҳеҷ чӣ намешава. Духтаро шушта мепӯшен. Инаи тарафдам ҳамаш халата ҳамаш варианти тобистона халатҳои беҳтарин. Мана иша бинен аҷоиб хушрӯ ҳамаи размерҳо ҳаста аз маломерка сар кардагӣ то размерҳои большемерка. Барои занҳои ҳомиладор интихоби хеле зиёдай биёен духтарако чӣ моделе ки шумо дар корай пайдо карда метавонед дар ин нуқтаи савдо. Мана рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Барои доставка нависеншона бо шумода мефаҳмонанд. Мана халатҳои ғавсоям ҳаст. Ино чанд суманд? Ай чанд сум сар мешаванд? 750 сомон кати бурукшон оригинало. Айнаи ғавсо умуман аз чанд сум сар мешавад? аз 250 сомон. Анаи модело мисол аз 250 сомон сар мешава. ғавсо бисёр мепурсанд. Инаи моделоша бинен бурукдор хеле турецки тозара бурукдоруш ёфтанаш қииндай деки иҷада шумо меёбен. Нигоҳ кунед моделша чихе хушрӯчай бо расветка ҳамаш бо расветка дорана. ин тараф буда нигоҳ кунед пижамаора чин намуд пижамаи дар кораи туркӣ. Марҳамат начихириам будай барои муштариё. Хулас биен айпеш ҳамаша тамошо карда интихоб кунед духтарако. боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Як бор дига комплектошона нишонтон дидем. необычни комплекто ана вай купальнико ҳамаи чӣ доранд охи духтаро. Мана як бор биёен бо худтон тамошо кунед. боварӣ дорам маъқултон мешава. ина ҳама намуд топико астай барои кармиашиам барои фитнесам чӣ намуд топикам дар корайтона дариҷа пайдо карда метавонед. Мана ин моделора бинен. ана баъд буркини мепурсанд купальникҳои маҳкам иҷада ҳаст духтарако. биёен айпеш бо худтон бинен. ана идвойкошон хушрӯве ҳаст ки аз ин ҳам шортику майкаш ҳастай ҳаминам хе бурукшкати бинен. аҷоиба дар ҳақиқат ҳам бисёра интихобшон. ина иша бинен охи материала бинен бадан роҳат мекунад духтаро беҳад качествои олӣ доранд. ана баъд поҷомаҳоям бисёра интихоб бош чӣ намуд поҷома дар корайтона аз иҷа пайдо карда метавонед тамошобино. мана инаи моделакора бинед чихе моделакои фасонай. ина нигоҳ кунед халат чихе хушрӯчая гарошик пахтагӣ тозаяй аз ино бо чандта расветкаяй диден. ина турдуракош астай ҳамино чанд сумиянд фасон. ино оригиналои тозаи духтарако 250 сомон бо арзон мешава. мана поёнакошона бинен фасон кардагӣ хушрӯ. баъдан корсетҳои оригинал дар кортон боша турецки тоза аз 150 сомон сар мешава. корсетошон нигоҳ кунед
چه انتخابی زیاده چی مدل در کره هم کالگوتکیاش هسته هم کارسетو هسته همه چی هسته آخه باور کنین بعد اینجا با سپورتیو کاستومو دارن برای نه فیتنس برای ورزش نمیخواد سپورتیو کاستومای خوشرو دارن من چند مدل اینه خیلیاش هم هسته توپیکوش هم هسته فوتبولکوهاش هم هسته شورتچنیاش هم هست نه نگاه کنین آخه چه بسیاره خلاص انتخاب خیلی زیاد در همین نقطه سودا باوری دارم که پیش اومدین با وقتون تماشا میکنین به حضور میبینین انتخابشون زیاده مقبولتون میشوه